салому алейкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Саид Мусоев. ман хеле шод ҳастам ки шумо бародаро каналимро тамошо мекунед. дар видеои мо лайкҳои худо дареғ намедоред. ин беҳтарин кор аст. гуфти амрӯзҳо так держад. бародарҷоно, барои одамое ки бисёр дорувои гиёгӣ кор мефарманд, хушхабари нав. бародармон маҳбубҷон дар шаҳри Волгоград точкаи худро дорад. бародаро, любой намуд дору, любой намуд ҷойнамоз, любой намуд қуръонро ҳамаша дора. бародаро, рақамош дар ҳамин рӯи экран занг бизанед, заказ кунед, ба тамоми шаҳри Россия доставка кунед бе проблем. Так что бародарҷоно, ягон дилзанӣ накунед, телефонакото дар дасту бигиред, тап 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 ҳамин рақамҳоро бизанед. иншоалло ки ҳамаш гулай. дар паноҳи худо.